бахшида ба 27-мин солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии идона дар толори шӯрои иттифоқҳои касабии вилоят ташкил ва баргузор карда шуд. дар чорабинии мазкур раиси кумитаи иттифоқи касабии кормандони маориф ва илми вилоят, раисони кумитаи иттифоқи касабии маорифи шаҳру ноҳияҳо, муборизони сохти конститутсионӣ, бартарафкунандагони садамаи Чернобил, иштирокчиёни ҷанги Афғонистон ва собиқадорони соҳа иштирок доштанд. раиси кумита Мусобек Мираватов чорабиниро ифтитоҳ намуда қайд кард, ки 27 сол муқаддам дар шароити ниҳоят вазнини сиёсиву иқтисодӣ ва ҳатто маънавӣ бо қарори ҳукумати ҳамонвақтаи ҷумҳурӣ ва бо ташаббуси бевоситаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон Артиши миллии Тоҷикистон таъсис ёфт. қайд карда шуд, ки аз рӯзҳои аввали таъсиси артиши миллӣ афсарони мо барои ба эътидол овардани вазъи ногувори ҳамонвақта, ки дар Тоҷикистон ҷангҳои дохилӣ ҷараён дошт, машғул шуданд. таҳкурсии моддӣ техникӣ умуман вуҷуд надошт. норасоӣ бо кадрҳои ҳарбӣ ва мутахассисони касбӣ дар ҳама ҷанбаҳо ба назар мерасид. сарфи назар аз ин мушкилиҳо, ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ дар солҳои душвори муқовимат роҳи пурпешутобро тай намуда таҷриба андохт ва ба яке аз артишҳои касбии минтақа табдил ёфт. бунёди қувваҳои мусаллаҳ кори осон набуд ва он давра ба давра суръат гирифт, зикр гардид дар чорабинӣ. ҳамчунин чанде аз собиқадорон, ки бевосита худ иштирокчиёни ҷанги Афғонистон, садамаи Чернобил ва сохти конститутсионӣ буданд, аз лаҳзаҳои мудҳиши он вақта ёдовар намуданд. гуфта шуд, ки имрӯз шукронаи давлати тинҷу обод ва осудаи кишвар бояд кард, зеро ҳамаи он пешравиҳое, ки дар ҳама соҳаҳо дида мешавад, маҳз самараи тинҷиву осудагӣ ба ҳисоб меравад. таманнои он дорам, ки ҳамеша барои ватану миллат хизмат карда бошам. ман бовари комил дорам, ки ҳар як хизмати шумоон подошаш аст аз тарафи мақомотҳои иҷроии ҳукми давлати шаҳрноё, аз тарафи муассисаҳои давлатӣ, аз тамоми он ташкилотҳое, ки шуморо имрӯз эҳтиром мекунанд ва хизмати шуморо бояд ҳар як шаҳрванд эҳтиром кунад, ҳар як мардум эҳтиром кунад, ки чӣ қадар ҷанgbозиҳо, чӣ қадар хизматҳои бузург карданд. қайд кардан зарур аст, ки имрӯзҳо вазъи олами муосир хеле шадиду тезутунд буда, дар минтақаҳои гуногуни олам бо сабаби бархӯрдҳои манфиатҳои кишварҳои абарқудрат ва хуруҷ ёфтани фаъолияти гурӯҳҳои ифротиву экстремистӣ, муборизаҳои сиёсӣ ба фаъолияти бевоситаи ҳарбӣ табдил ёфта истодааст. сирояти ин вабои аср, яъне терроризм ва экстремизм ва ба ҳамаи халқҳои кишварҳо таҳдид менамояд. аз ин рӯ ҳар яки моро зарур аст, ки зиракии сиёсӣ, ифтихори ватандорӣ ва худшиносии миллиро пайваста боло бардошта, барои мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавии ватанамон, барои рушду пешрафти қувваҳои мусаллаҳ ҳамаҷониба мусоидат намоем. бо бовари комил қайд кардан ҷоиз аст, ки амнияти давлату миллат, ҳаёти осоиштии ҷомеа ва пешрафти иқтисодиёти иҷтимоиёт, тартиботи ҳуқуқӣ, таъмини волоияти қонун, пешгириву мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, экстремизм, пес аз ҳама бо тинҷиву оромӣ ва мустаҳкамии марзу бумии кишвар вобаста аст. дар ҷанбасти чорабинӣ раиси кумита ба ҳамаи иштирокчиёни ҷанги Афғонистон, бартарафкунандагони садамаи Чернобил, муборизони сохти конститутсионӣ, ки зиёда аз 90 нафарро ташкил медоданд, аз номи кумитаи иттифоқи касабии соҳаи маориф тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуд. гузориши Сино Ғафурӣ, Нодир Насимзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.